давоми гуфтори Роман. Гӯшанишини сиррӣ. деҳкадаи ношинос ҳуҷрае монанди корхонаи тусии шоир дар даруни боғча, агарчи аз он хурдтар ва безебтар ҳам бошад, воқеан ҷойи хилват буд. дар вай зиндагонии ғарибонаи шоир оғоз ёфт. боғча аз се тараф дар иҳотаи поқсадевори пастаке афтода буд. хона сӯи ҳавличаи Ҳошим паҳлӯ гардонида меистод. онро аз пеш ва аз чап дарахтону токзор панаҳ мекарданд. фасли хазон буд. шамолу боронҳои сарди тирамоҳӣ барги дарахтонро меафшонданд. дарахтони бараҳнаву нимбараҳна, лонаҳои вайрону холии паррандагон, дар шохҳои онон деворҳои бороншуставу ҷоҷо ғалтида, осмони тира, ин ҳама манзараи тирамоҳӣ дар дили маҳзуни ҳасрату андӯҳ падид меовард. бобак ҳафтае як бор хараки соҳибхонаро савор шуда ба шаҳр мерафт. харид карда меомад. ба Абубакри Исмоил хабар бурда хабар меовард. хӯрок низ мепухт. барои таҳорати устод об ҳозир мекард. рӯбучини ҳуҷра ҳам ба уҳдаи ӯ буд. ҳар гоҳ ки аз ин шуғулҳо ӯро фароғате даст медод, ӯ монанди пештара порчаҳои манзуми шоирро аз ёд мекард, ё ин ки барои ширинаш пинҳонӣ шеър менавишт. пӯшоки устодаш ва худашро зани Ҳошим Дилшодбону шуста медод. гоҳ-гоҳ Абубакри Исмоил омада дар он кунҷи танҳоӣ дар пеши шоир як шаб хоб карда мерафт. мусоҳибати вай дилхоҳтарин соатҳои зиндагонии фирдавсӣ буд. барои сайру фикру хаёл замоне мусоидтар аз танҳоӣ нест. шоир дар бораи айёми гузаштаи умраш фикр мекард. дар тӯли умри 71 сола чизҳое ки аз сари ӯ нагузашт. ними ин умр ба шоҳнома сарф шуд. таърихи 2000 сола бо тамоми ҳақиқатҳояш, ривояту афсонаҳояш, неку бадаш, фоҷиаю мазҳакаҳояш, ҷангу ҷидолҳои бешумораш аз нав аз сари шоир на аз дили вай гузар мекард. вай аҷамро зинда гардонида ба ҳамзамонон, ба омадагону ояндагон намоёнд. оё дар ҷаҳон фарде чунин кореро анҷом додааст? вай одамият ва мурувватро ситуд, хират ва додро ситуд, тоҷдорону бохираду бехират, додгару бедодгарро нишон дод. ӯ дар рӯи замин чунон як коҳи муаззаме аз назм барафрошт, ки завол ҳаргиз ба он роҳ намеёбад. дар замин тухми бебаҳое ки исмаш сухан аст, кошт. ин кишти ҳамешасабз, ҳамешазой, ҳамеша бароманд ба худи ӯ чӣ ҳосиле овард? нокомӣ, номуродӣ овард. оне ки шоир аз ӯ умеди некӣ дошт, баъдӣ пеш овард. ӯ хушбахтӣ меҷуст, лекин бадбахтӣ ёфт. вой дареғ! чаро вай ҳосили заҳмати 35-солааш аз сари бемислу монандашро ба он тоҷдори теҳи мағз, ба бадгавҳари дунҳимат, он ба зар тавонгару ба дониш гадо бахшид? шоҳ Маҳмуд ӯро ранҷонид, сахт ранҷонид. он ситамгари аз одамияту мурувват бехабар мехоҳад ӯро ба пои фил андозад. аммо шоир дар ҳаққи ӯ чизе хоҳад гуфт, ки ҳаргиз ҳеҷ шоире
дар ҳаққи ҳеҷ подшоҳе нагуфтааст. гуфтаи ӯ то абад ҳамчун санади бадномии шоҳ хоҳад монд. зеро ки шоир чуранҷат бигӯяд ҳиҷо, бимонад ҳиҷо то қиёмат ба ҷо. бо ҳамин хаёлоти аламнок фирдавсӣ дар он гӯшаи танҳоӣ ҳаҷви машҳури худро дар бораи Султон Маҳмуд навишт, ки 1000 сол инҷониб вирди забонҳо ва наслҳост. оқибат ба гуфтаи шоири дигар, гузашт шавқати Маҳмуду дар замона намонд ҷуз ин фасона ки нашнохт қадри фирдавсӣ. зимистон даромад, заминро саросар лиҳофи сафеди барф пӯшонид. дар мобайни хонаи хунук сандалӣ шинониданд. шоир дар он нишаста соатҳо ғарқи фикру хаёл мешуд, ё дар ҳаҷвномааш мулоҳиза карда байте аз он кам менамуд, ё байти наве бар он меафзуд, ё ин ки Юсуф ва Зулайхоро ба даст гирифта ба тасҳеҳу такмили он машғул мешуд. аз шоҳнома дилсард шуда буд, ба он нигоҳ карданаш намеомад. ба хондани китобҳои дигар низ ҳавсалааш намонда буд. рӯзҳо гоҳе офтоб дар паси туманҳо нопадид ва ҳаво тира мегардид. дар ин гуна рӯзҳо шоир махсусан дилтанг мешуд. чун боз офтоб тобон шуда барфҳоро об мекарду аз лаби бом чак-чак қатра мечакид, ин ҳам ба тори асаби ӯ захма мезад. чаро фирдавсӣ аз султон бахшоиш намехоҳанд? ба вай тавбаномае намефиристанд? агар манзумаи мутазаммини тавба мефиристоданд, шак нест ки султон гуноҳашонро мебахшид. ҳамин тавр мегуфт ҷавҳарии заргари шоир ба Исмоили Саҳоф. исмоил аз ихлосу эҳтироми хоси ҷавҳарӣ нисбат ба фирдавсӣ огоҳ буда ва ӯро ҳамчун шахсе муътамаду мӯътабар мешинохт. аз ин рӯ пинҳоннишинии деҳкада будани фирдавсиро ба ӯ гуфта буд, вале дар куҷо будани он деҳкадаро пинҳон медошт. ҷавҳарӣ ба ҳоли фирдавсӣ бисёр дилаш месӯхт ва аз ғояти дилсӯзӣ ҳатто мегирист. қасидагӯи ҳиротӣ 2 бор ба қасидаҳояш аз султон атоҳо гирифта сидқан дӯстдоранда ва парастандаи вай шуда буд. ба овози бахшояндагиву додгарии Султон Маҳмуд, овозае ки мадоҳон ва дигар чоплусони дарбори султон паҳн мекарданд, бовар дошт. вай аз Исмоил илтимос кард ки як бор ӯро ба назди фирдавсӣ барад. мехост шоири гурезаро ба дурустии ақидаи худаш дар бораи султон бовар кунонда ба бахшоиш пурсидан аз ӯ розӣ намояд. розӣ кардан наметавонед. дар ин бора ба устод гуфтугӯ карданатон суд ҳам надорад, ҷавоб медод Исмоил. хуб, ҳарчи ҳам бошад, як бор маро ба наздашон баред. агар розӣ кардан натавонам, лоақл бо эшон дидор мекунам ва ҳолпурсӣ низ мекунам, исрор менамуд ҷавҳарӣ. Саҳоф ночор ӯро як шаб ба деҳкада бурд. ҳаво хунук, хона ҳам мисли берун хунук буд. шам дар тоқча милт милт сӯхта фақат андаке рӯшноӣ медоду халос. фирдавсӣ ва бобак гирди сандалӣ нишаста буданд. бобак суолу ҷавоби бузургмеҳр ва мӯъбадонро аз ёд мехонд, устодаш бошад, гӯш мекард. ҷавҳарӣ шоирро нисбат ба он ки бори охирин дар ғазнӣ дида буд пиртар ёфт. ӯ беморнамо, танаш коста ва рангу рӯяш зардӣ гирифта буд. фирдавсӣ бо каммадории пирона
ба пешвози меҳмононаш бархост. ҷавҳарӣ ӯро оғӯш карда фиқ фиқ гирист. ӯ ба ҳоли шоири ҷафокаш, ки ба ночорӣ дар ин кунҷи узлат пинҳон нишастааст, дилаш месӯхт. омадагон ба ду кодоки холии сандалӣ нишастанд. фирдавсӣ узр хост, ки меҳмонони гиромиро ба ҷуз як коса шарбати ангур бо ҳеҷ чиз дигар зиёфат карда наметавонад. чӣ ҷои узр гуфтан аст, устод? мо худ ғами моидаамонро хӯрда омадем, гуфт Абубакри Исмоил ва хурҷинашро пеш кашиду аз он 4 нон, ҳалво, мавиз, як тика гӯшти яхнӣ бароварда ба рӯи сандалӣ гузошт. вай каме қаҳваи куфта ҳам оварда буд. бобак дар оташтон алов карда ба обу қаҳваҷӯшонӣ андармон шуд. саҳоф ҳозиронро ба хӯриш тааруф карда сари гуфтугӯро боз намуд. банда хилваткадаи шуморо, устод, ғайр аз мавлоно ба ҳеҷ кас маълум накарда будам. ба ҷавҳарӣ ишора карда гуфт ӯ. зеро банда агар дар Ҳирот ба амонати 2 шахс эътимоди комил дошта бошам, яке мавлоно мебошанд. хостори зиёрати шумо шудам. устодам, мамнунам аз эшон, хеле мамнунам, бо овози хаста гуфт Фирдавсӣ. аз ҳамон рӯз, ки ин ҷаноб дар деҳкада узлат гирифтани ҳазратро ба банда маълум карданд, соате набуд, ки банда дар бораи ҳазрат фикр накарда бошам, гуфт Ҷавҳарӣ. фикр мекардаму мегиристам, ки гуфторашро бар ҳасби одати худ бо суханпардозӣ давом дод ӯ. чаро фалаки ҷафопеша маҳз ҳамчун шумо ваҳиди замон ва нодираи давронро ҳадафи тири ҷафои хеш сохт. баъд аз аҳволпурсиҳо якдам хомӯшона моидаи саҳофро тановул карданд. дар ин миён қаҳва ҳам тайёр шуд. бобак онро ба пиёлаҳо рехт. ҷавҳарӣ қаҳваи гармро ҳурд кашида, ба гуфтани он чӣ мехост ба Фирдавсӣ бигӯяд шурӯъ кард. ҳазрат, имрӯзҳо банда як чиз андешидам. иҷоза фармоянд ба тариқи маслиҳат арз кунам. дар ин мушкил, ки шуморо пеш омадааст, чора чист? салоҳи кор кадом аст? сари хамро шамшер намебурад. оё на он аст, ки аз султон бахшоиш хоста шавад? агар ҳазрат қасидаи мутазаммини узру тавба иншо кунанду ба даргоҳи олӣ бифиристанд, чӣ шавад? бошад, ки султон он чиро, ки аз ҷониби шумо гуноҳ донистаанд, авф фармоянд. банда ба умед бошад, ки гуфтам, вале дилам гувоҳӣ медиҳад, ки авфи гуноҳ албатта содир хоҳад карда шуд. дар мушкилии шумо ҳаминро маслиҳат мебинам. агарчи ба хиратманде ва ҳакиме ҳамчун шумо маслиҳат додани банда густохӣ ва беадабист. Фирдавсӣ сукут кард ва пасон аз тоқча харитаи худро гирифту аз даруни он варақе чанд бароварда ба Ҷавҳарӣ дароз кард ва гуфт: бихонед, бо овоз бихонед. бобакро фармуд: чароғро биафрӯз. бобак чароғи сияҳи нафтсӯзро даргиронда дар тоқча паҳлӯи шам гузошт. ҷавҳарӣ варақҳоро ба шаму чароғ наздик бурда ба хондан шурӯъ кард. гуфтор дар ҳаҷви Султон Маҳмуд. аё шоҳ Маҳмуди кишваркушой, зи кас гар натарсӣ, битарс аз Худой. оре, ин ҳамон ҳаҷвнома буд, ки баъдҳо дар муқаддимаи нашрҳои бешумори шоҳнома дард шуда ва машҳури олам гардид. шоир
гӯё бо шоҳ рӯбарӯ истода қаламашро теғ сохта ба ӯ хитоб мекард. надидӣ ту ин хотири тези ман, наяндешӣ аз теғи хунрези ман, ки баддину бадкеш хони маро, манам шери нар меш хони маро. ҷаҳон аз сухан кардаам чун биҳишт, аз ин пеш тухми сухан кас накишт. басе ранҷ бурдам бадин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. ҷавҳарӣ вақте ки ба ин байт ба дониш набуд шоҳро дастгоҳ, вагарна маро барнишондӣ ба гоҳ. расид дар чеҳрааш ва овозаш осори як нав тарсу бим зоҳир гашт. шоири шоҳдӯст ва тарсу дар ҳаққи шоҳ суханони нешдори занандаро ёрои бар забон овардан надошт. қироаташро қатъ карда варақҳоро ба исмоил дод. шумо хонед. исмоил давом дод. пашизе беҳ аз шаҳриёре чунин, ки на кеш дораду на оину дин. парасторзода наёяд ба кор, агар чанд дорад падар шаҳриёр. сари носазоён барафроштан ва зешон умеди беҳӣ доштан. сари риштаи хеш гум кардан аст, ба ҷайб андаруни мор парвардан аст. дарахте ки талх аст вайро сиришт, гараш дар нишонӣ ба боғи биҳишт. ва разҷӯи хулдаш ба ҳангоми об, ба бех ангубин резию шаҳди ноб. саранҷом гавҳар ба кор оварад, ҳамон меваи талх бор оварад. ба амбарфурӯшон агар бигзарӣ, шавад ҷомаи ту ҳама амбарӣ. ва агар ту шавӣ назди ангиштгар, аз ӯ ҷуз сияҳӣ наёбӣ дигар. зибатгавҳарон бад набошад аҷаб, нашояд сутурдан сиёҳӣ зи шаб. зи нопокзода мадоред умед, ки зангӣ ба шустан нагардад сафед. зи бадасл чашми бехӣ доштан, буд хок бар дида анбоштан. бинолам ба даргоҳи яздони пок, фишонанда бар сар пароканда хок. ки ё раб равонаш дар оташ бисӯз, дили бандаи мустаҳиқ барафрӯз. фирдавсӣ ба ҷавҳарӣ гуфт: ин аст тавбаномаи ман ба султон. ҷавҳарӣ аз ҳаҷвнома бехабар буд. забонаш лол гашт, сукут кард. бо чунин нотарсиву ошкоргӯӣ ва бо чунин тундию талхӣ, султонро айбдор кардани фирдавсӣ ӯро ба ҳайрат афканд ва тарсонд. қаҳваатон хунук шуд, нӯшед, гуфт ба вай исмоил. ҷавҳарӣ қаҳваро нӯшиду пиёлаи холиро рӯи сандалӣ гузошта, ниҳоят боз ба забон омад. бале, гуфт ӯ, пас аз ин ҳаҷвнома дар воқеъ чӣ ҷойи узру тавба? ин шабеҳи эълони ҷанг аст. ман медонам, гуфт фирдавсӣ ба ӯ. маслиҳате ки шумо ба ман медиҳед аз рӯи дилсӯзӣ ва некхоҳист. аммо кор аз тавбаву узрхоҳӣ гузаштааст. назди шоҳи бехираду бедониш, худкома, пастфитрат, ҷаҳолатпешаи маърифаткуш сар хам кунам? ҳошо! вай шаддоди замон аст, ки ҳазорон мардуми бегуноҳро бо тӯҳмати қарматӣ будан бераҳмона мекушад. пайваста ба кишварҳои наздику дур тохта ин баддин бо номи дин мардумкушӣ ва ғоратгарӣ мекунад. зару моли беҳисобе ки аз ғорату яғмои кишварҳо ба даст овардааст, ба хазинаҳояш намеғунҷанд. вале раиятҳои бадбахташ аз хироҷҳои гарои хонабардӯшанд ё аз гуруснагӣ ҷон мекананд. пеши чунин шоҳе сар хам кардан ба зиллату ҳақирии худ тан додан мебуд. бигузор ба вай чоплусони гадотаби беномус
сар хам кунанд. банда аз он тоифа набудам ва нестам. гумон мекардам ки ин мустабид шоҳномаро хонда аз корҳои савобу хатои шоҳони пешин панд мегирад, вале ӯ на хондан мехоҳад ва на панд гирифтан. аслан шоҳномаро ба вай бурдани ман хатое буд ки аз он пушаймонам. аз худованд мехоҳам ки ин хатои маро бар ман биомӯрзад. қисса кӯтоҳ нисфи шабӣ ҷавҳарии заргар ва абубакри исмоил бо фирдавсӣ хайробод карда сӯи шаҳр саворӣ намуданд. дар охирҳои зимистон абудуллаф аз Тус ба Ҳирот омад. абубакри исмоил дар аввал ӯро нашинохт. ровӣ дар роҳи дароз аз хунукиҳо ва шамолҳои дашту биёбон хеле азоб кашида лоғар шуда, чеҳрааш ранги сиёҳтоб гирифта ва оҷингҳои майда бароварда, ними ҳарду бари рӯяшро риши анбӯҳи ҷингила пӯшонида буд, вале худ солиму бардам менамуд. баъд аз салому алайк нахустин пурсиши ӯ дар бораи фирдавсӣ буд. исмоил ӯро осуда кард ки устод шукр сиҳату саломатанд. саҳоф аз хабарҳои Тус ҷӯё шуд ва пурсид ки ӯ абудуллаф ба устод чӣ хабари хуш овард. ровӣ бо андӯҳ гуфт: дареғо ки ҳеҷ як хабари хуш наёвардаанд. хабаре ки дорам ба устод гуфтан наметавонам. чӣ воқеа? чаро гуфта наметавонед? хавотир кашид исмоил. абудуллаф оҳи дардноке бароварду устодро модарашон барои дарду аламҳо зоида буданд магар. он ҳама мусибатҳо ки устод кашидаанду мекашанд кам будааст ки боз як мусибати тоқатшикан ҳамчун як қотилу роҳзани бемурувват ба қасди эшон дар камин будааст. завҷаи устод вафот карданд. худовандо, даст бар сар зад исмоил. не зинҳор ин хабари машъумро ба устод нарасонед. не ба ҳеҷ ваҷ. гӯед ки саломатӣ хотирҷамист. маслиҳатомезии дурӯғ дар ҳамин гуна маврид аст. албатта, парешонхотирона гуфт абудуллаф. вай шомгоҳ аз пакӣ сӯи деҳкада равон шуд. ба ҷои ин ки аз хабари саломатии устодаш ва аз мулоқоти дар пеш истода бо вай шод бошад, ношод ва малул буд. дар нимторикӣ, пасон дар торикӣ, мобайни боғоту киштзорони холӣ ва дашт оҳиста асп меронду рӯзҳои бемории Фотимабону ва вафоти ӯро ба ёд меовард. дар Тус вай якчанд бор ба аёдати бонуи бемор рафта буд. як бегоҳ аҳволи бону баҳс шуд. абудуллаф низ дар сари болини ӯ ҳозир буд. бону бо табу тоб дар бистари хобида мегиристу менолид. овози пур аз аламу ҳасрати ӯ ҳанӯз дар гӯши абудуллаф таниннишон аст. бечора ҳамсарам, нокому номурод ҳамсарам, маҳбубам, на ин ки рӯи туро надида мемирам. охир ту дар куҷоӣ? ба пиронсолӣ дар кадом диёри ғурбат сарсону саргардон гаштаӣ? тоҷи сарам, муттакоям будӣ. оҳ, ин чӣ қисмати талхтар аз заҳр, чӣ сарнавишти шум буд ки насиби мо шуд. э вой, агар ту дар ғурбат фавтида бошӣ, инак ман ба пеши ту мешитобам. барои Фотимаи бадбахт дар паҳлӯи худат ҷой бигузор. агар зинда бошӣ, илоҳо баъд аз сари ман боз солиёни дароз умр биниву ба шодии фарзанду набераҳоят зиндаю саломат баргардӣ. ман ёди азизи ту, муҳаббати туро ба хок мебарам.
дар тирамоҳи гузашта вақте ки Абдуллаф устодашро дар деҳкада гузошта рафт, пеш аз он ки ӯ ба Тус бирасад, фармони Султон Маҳмуд ба дастгир кардану ба пои фил андохтани шоир ва гуреза будани ӯ ба тусиён маълум шуда буд. навкарони ба ҷустуҷӯи Фирдавсӣ баромада ин хабарро ба Тус оварда буданд. воқеан даҳшатангез ба аҳли хонаводаи шоир ҳам маълум шуда буд. Абдуллаф ҳам ривоятеро ки худаш бофта буд такрор мекард, яъне устодаш сар ба Моваронаҳр ба Бухорову Самарқанд гирифт. омадани вай Фирдавсиро он қадар шод кард ки гӯё писараш зинда шуда ба суроғи падараш омада бошад. албатта шоир нахуст аз аҳволу саломатии аҳли хонаводааш пурсон шуд. Абдуллаф бо сари хам ва чашмони ба зер афканда ҷавоб дод ки аҳли хонаводаи ӯ ҳама дар саломату офиятанд. боз хабари дигар, вақте ки ду навкари султон дар таъқиби Фирдавсӣ ба Тус расида, фармони султонро дар бораи ҳабсу қатли шоир маълум кардаанд, дар шаҳр шуру валвала бархостааст. мардумон дар изтироб афтода ба султон нафрат мехонанд. атрофиёни шайх Абулқосим, уламо ва охундҳо дар зоҳир изҳори таассуф кунанд ҳам дар ботин шодӣ мекарданд. Фирдавсӣ шубҳа надошт ки агар ин вақт ӯ дар Тус мебуду махфӣ ҳам мешуд, он зотҳо ӯро ба ҳукуматдорон дошта медоданд. Абдуллаф боз хабар овард ки дар хонаҳо ва маҳфилҳои тусиён шоҳномахонӣ дар авҷ аст. ҳатто авомон ҳам абёти китобро аз бар карда месароянд. ровӣ як ҳафта ҳамнишину ҳамдами устод шуду рафт. ба Тус баргашт. баъд аз он ёрони кунҷи узлати шоир боз ҳамон хаёлоти худаш ва Бобак буданду бас. 6 моҳ аз гӯшагириву маҳҷурии шоир гузашт. зимистон рафт, баҳор низ омад. табиат аз хоби гарон бедор шуда бо оби боронҳои баҳорӣ рӯй мешуст. рӯз ба рӯз замин сабзу хуррам, дарахтони боғ гулпӯш мешуданд. талҳоро бойчечаку лолаи хандон мепӯшонид. паррандаҳо шодона нағмасаро мегардиданд. аммо ин ҳама ҷилваҳои баҳори дилафрӯз дили шоирро намеафрохтанд. ӯ шамол хӯрда бистарӣ шуда буд, таб мебаровард. давоҳои табибӣ аз шаҳр овардаи саҳоф ба тани заифгашта чандон нафъ намекарданд. беморӣ тӯл мекашид. Фирдавсӣ ба ваҳми марг афтод. хаёли ин ки мумкин аст ӯ дар ин гӯшаи бекасӣ бимирад, ӯро ба даҳшат меовард. ба Абубакри Исмоил мегуфт ки агар ба лутфи худовандӣ беҳ шавам, ба ватан бармегардам. дар миёнаҳои баҳор беморӣ рӯ ба беҳбудӣ овард. бо кӯшиши Абубакри ғамхор ва Бобаки парастор, ӯ баъд аз 2 ҳафта сиҳат ёфта ба по бархост. дар ин миён хабар расид ки Султон Маҳмуд аз нав бо лашкари гарон ба сафари Ҳинд рафтааст. дар бораи ба пои фил андохтани Фирдавсӣ гуфтугӯҳо пасанда шуда буданд. Фирдавсӣ вазъиятро барои аз гурезгоҳаш берун омадан мусоид дониста, ба тараддуди сафар афтод.